ассалому алайкум дӯстои қадрдон, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 30 май 2026 сол 13 хона, 1 то дукон, обши 14 эълон. Нархҳо аз 125 000 сомон сар мешавад. 13 то хонаи фурӯшӣ аз ҳамаи территорияи Тоҷикистон. навор мекунед, тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама чизе ҳастай рӯй кунед. Чӣ хеле ками акаҳо рӯӣ мекунанд, мо ҷобаҷо мекунем, монтаж мекунем, переход мегзорем, музика мекунем. хулоса ки орову торо метем дар ҳамн сайтҳо мегзорем, шумо тамошо мекунед. барои реклама ҳам муроҷиат кунед. чизе ҳаста рӯй кунед, ёки омада айпеш видеош мекунем. видеоҳои мо мақсад назар ба дигар видеоҳо фарқият дорад. фарқият дар чие? Чунки 4 YouTube канал, TikTok, Telegram, Instagram навор мекунем. лайкҳоро гузороен, дар канал обуна шавед. ман навора шурӯъ мекунам, то охир тамошо кунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем. дар аввали видео рекламашро мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед. фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед. бача азиз, бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудагӣ бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон сезони савдо ҳаёзӣ медонен. тезтайёри фурӯшӣ дар Душанбе дар парки Саховат, яке аз паркҳое ки одам беҳад бисёр мераванд. 125 000 сомон нархаш. об ва свет дар даруни ами дукона, яки даруни магазинда. тостер дора, фрипазак дора, самаворчики кофе дора, табақу коса дора, 3 адад камера дора. оризашта 3 то парта мешинанд, ягон чи мехранд, 4 та стул, 2 халаденики фирма дора, бо аппарати морожникам дора. қатиш ҳуҷҷато шардома бо парк, ами парк қатиш шардома мекунанд ки мақсад ки сунда бизнеси тайёрай бачо. студентҳои муҳтарам, апашкои ҷон, мақсад дӯстон бовар кунед, гарени бизнес зурай ҳама тарафа як савдои соз, даромади зур да. дӯстон хитон далчи занза ака мега сум дарку ба амхоти савдо да гузошта мега. мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. дӯстон нигоҳ кунед хонарам. ман ами хеле хона бисёр навор мекунам. фикр накунед ки ҳамун хона ҳай. мақсад ами хеле хона бисёр равон мекунам. проектошон як айда. шаҳри Ҳисор уртабузда қарор дорад. 3.5 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 та подвал, 230 та нархаш. стяжкошкагӣ, трезо часпондагӣ, даро часпондагӣ, яъне ки паклёвка тайёр кардагӣ, пол дорад. дӯстон хулоса дӯстон нигоҳ кунед, нарха 230 та. дига чико кунем? срочна фурӯшӣ, калидор, баня, об, свет, мактаб, масҷид наздика. азиз, сантехник, монтаж кардагӣ тайёр, стяжко кардагӣ тайёр, шикатурош кардагӣ. хулоса дӯстон ами 230 000 мега бо арзонаш мекунанд. гирдаш забор гирифтагӣ, маҳкам кардагӣ. занг занем бигӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. нашоти ами хоначаи арзон.
муроҷиат бикунем дӯстон, аз умми канали мо бигиренш. ана поёна нигоҳ кунен, тарафи дасти чапа нигоҳ кунен. Ами ҷазана ки лайк мондаге, агар ки намонда бошен лайкотона монен бачӯча, баъд далши навораи моро тамошо кунен. ҳар як видеое ки тайёр мекунам, мақсад ба худо қасам бачаҳо ку ами 2.5-3 соат вақт меравад бар як видео кунӣ. Я лайке ки 5 сония намегирад, нахоҳа канамонем. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Ҷайҳун Хумсангирда қарор дорад. хонара дӯстон бо газаблок сохтагиам, бардоштагиам 4 дар хона, ба ғайр аз хонаҳое ки мисол барак ҳастанд. 4 дар хона дар умум 12 сотиқ замин дора бача азиз. 12 сотиқ замин, нархи 450 000. ду рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. 3 комната. 3 комнаташ мега 5 ба 3, як хонаи меҳмонхона 6 ба 3, кухни 3 ба 3, калидор 7 ба 1 80, боз ҳамоми 2 ба 2, боз хонаҳои барак дора. 4 ба 4 ошхона, 4 ба 6 склад, ошхонаи берунӣ 2 ба 4, об свет ҳама вақт. соли 2025 моҳи июл сохта шудагия хона. то магазину масҷиду трассара ҳамагӣ мега 300 метр раҳай. ҳуҷҷатош ҳама пурра ҳастай, техпаспорт дора, ягон камбудӣ надора. хона яъне ки ба зудӣ бояд савдо шава бо пули нақд. аванс, кредит, алишив, мошин метам болои сум метам, хеле вариантҳо хати нанависене, зангаш назанем бача азиза. дӯстон, то Моикара мега 400 метр. 1 километр 400 то мактаба 1 километр мега, то Моикара 400 метр. хулоса 450 000 фикр мекунем ки арзандае, чунки ами ҷошо будай. занг занем бигем ки мо аз канали бародар Савдо ТВ тамошо кардем. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 250 000 сомон нарх дора. 3 комнатагай 4 сотиқ замин дора. ноҳияи рӯдакӣ бозорчаи Зарафшон 250 000 арзиш. 3 дар хона, 1 то кухни, 1 то вана. адрес болои бозорчаи Зарафшон, аз роҳ 4 километр дур болои Адирай. срочна фурӯшӣ дохил ба ноҳияи рӯдакӣ мешава мега. дӯстои азиз, маълумоти бештар занзанем фурӯшӣ ҳастай, свет, об ҳамаш ҳастай. 250 000 бо муомила дора, занг занем. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар шаҳраки Кируфи 2 қарор дорад. дӯстон, деҳаи Чоргул тепа, ноҳияи Вахшай, 5 комнатага 6 сотиқ замин, ҷамоати яъне ки шаҳраки Кируфи 2, деҳаи Чоргул тепа, 250 000 сомон нархш. хона мега қарор дорад дар Вахш, деҳаи Чоргултепа. 5 комнат, 2 калидор, баня, кухни, аловхона, яъне ки оғил барои молҳол кардан ҳамаи шароитҳоро дорад. дӯстон азиза, медрои зиндагӣ мекунем бародар азиз. ҷамоати шаҳраки Киров, деҳаи Чоргултепа, 250 бо муомила дора, занг занем масъя кунем.
دوستان میگذاریم با پنجمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه نزدی حولگی فروشی است که در ناحیه فرخوری خدمانه 4 حجرگاه 8 سوتیق زمین داره در پشتی زپرفکه ها. میدونیم خیلی جرایونه برداره که تریتوری فرخور را شناسین. السلام علیکم مردم ابونچی اکی سودا تیوی. خانه فروشی قرار داره در ناحیه فرخور عبارت از 4 در خانه گردی حولی محکم کردگی، یعنی که زبار گرفتگی، یعنی که چیزای بیگانه نداره، از اونجا مال حالا خرخ و تیک سویت پستانی داره، پشتی زپرفکه ها در قرار داره، گاز تون بوشید میره اینجا زپرفکه میکنه میگن نزدیک های ارزش خانمان 250,000 با معامله میکنیم. رقم های 3468 میتونین زنگ بزنین مسیحکن بگیرینش. دوستان لایکاتون امونین پادپیسات سکنین چیزی در کارای کامنتار یکنین اینومی کانالی ما خانه ها دا زنگ زنین مصلحت کرده بگیرینش. و دوستان میگذاریم با ششمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه نزدی حولگی فروشی است که 180,000 سومون ای بچه ای پولی را بینین، ای قکلون 15 سوتیق زمین 4 در خانه ها ریمون کردگی جماعتی میرزوینس ناحیه 5 1830 رقمای 91 زنگره. خانه با تمامی صنعتش ریمون کردگی میگه. 15 سوتیق زمین داره، الو خونه، بانیا، 12 تونگه حوزی آبگیری. فقط مدروی زندگی میکنی. معامله سازوره ادرس جماعتی میرزوینز ناحیه 5 زنگ بزنیم بچه ها. دوستان میگذاریم به هفتمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که 3 کامناته 2 سوتیق زمین در شهر حصار شهرک شراره در ارتبوس قرار دارد. 195,000 سومون ارزش باز معامله دارد. دوستان خانه در حصار ارتبوس محله گنجرز ارتبوس حاضره در جای بهترین 90% برای زندگی تیار نزدی مغازین و تاکسی ها. عبارت از 3 در خانه، آشخانه، حاجت خانه، حمام، یعنی که 2-3 سوتیق زمین، حجت های 100% خانه همه حالت 195,000 سومانی با سودا داره. دروازه چسباندگی، گیردش زبار گرفتگی. خانه میگن 90% برای زندگی تیار کردگی. معلومات های باقی مونده‌اش از زنگ زد بگیرین دوستان عزیز. و دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی مون. کوارتیرای فروشی است که در همیدوم قرار دارد. دوستان ارزش 225,000 سومانی. کوارتیره یک حجرگاه کوارتیره در اتاژ 9 مساحت 55 کوادرات متر در شهر خوجند در 13 میکرورایون قرار دارد نزدیک مسجد تقوا. 225,000 حالت کروبکا میگیریم. باقی مونده کارش میکنین، بعدا ریمونت میکنین، زندگی را سر میکنین. دوست عزیز محله 13 شهر خوجند انامی دوم زمانوی در اتاژ 9 دوستان خطان دالچی کارش میکنین یا که میکنه فیرما اوس رقمای 63 66 زنگ زنین مسیح کنین. دوست عزیز دوستان میگذاریم به نهمین خانه نزدی حولگی فروشی. 160,000 سومون خانه نزدی حولگی در ناحیه یوون قرار دارد. دوستان 4 حجرگاه در عموم 6 سوتیق زمین گیردش زبار گرفتگی حولی هموار خانه با کریشه، یعنی که محکم کردگی با سیمن بلاک برداشتگی دروازه فسان. دوستان 160,000 با معامله دارد. دوستان عزیز این خدا خواهد سودا میشوه زنگ زنین ارزانش کنین بگیرینش
ва ягон палавина айдарун хишти пухтае ки шояд кадагӣ боша ӯ тарафша зангзан мепирсем дӯстон. 160,000 дар меҳнатободи ноҳияи Ёвон қарор дорад. занг мезанем ва секин мегиренаш. дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшии имрӯза. 40 метри квадратӣ духонага дар этажи дуюм дар шаҳри Исфара қарор дорад. Донишгоҳи Техникум. духонага дар кӯчаи Донишгоҳи Техникум доми ду этаҷаҳода қарор дорад. хуб шароитора дора, шароитҳои зиндагиро дора дӯстои азиз. 200,000 сомон об свет ҳамаш ҳастад, документошам 100%. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидор бошен, нафаре ки тамошо кесен, ҳамин хона шумода маъқул шида боша. агар ду хонаи 40 квадрат дар шаҳри Исфара 200,000 рақамҳои 29-26 та метавонен занг зан маълумоти боқимондаша бигирен дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон. 155,000 сомон 35 метри квадратӣ ай. як хонага дар этажи Соколни қарор дорад. 35 квадрат, якум микрорайони шаҳри Турсунзода дар регари Пешина ҳай. сорошна фурӯшӣ, якум маҳалла тарафи Самара. як хонага бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. медрои зиндагӣ мекунӣ. ремонташ навай, мактаб ва садик дар наздикишай. срочна хоҳӣ шманде мега мардум беҳуда нороҳат накунен. маъқул боша, агар бо муомилаи хубам мешава иншоаллоҳ. фақат дар ватсап нависен, ба шумо ҷавоб медиҳем. рақамҳои 65 65 да занг занем бачаҳо. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи ҳафтум 91 метри квадратӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе 470,000 сомон бо муомилаш қатӣ. яъне ки аз котлован якчанд вариантҳои дига низ доранд дӯстон. ҳамин варианташ 91 метри квадратай 470 та. квадратҳои майда аз ин калон мисол боз ҳаст. агар ки лозим бошад дӯстон, метавонен боқимонда маълумотоша занг зада бигирем. 91 маҳалла 91 метри квадратӣ, ҳафтум этаж, ду хонага дар Исмоили Сомонӣ ноҳия, шаҳри Душанбе 470, рақамҳои 9906 та занг бизанем бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшие ки дар Душанбе ай. дуҳуҷрага квартира дар этажи 9 масоҳати 36 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 419,000 сомонӣ. 36 квадрат, ду хона мегӯяд, ду хонаи майда хеле бигирем, қабул кунем мешавад. рақамҳои ахири 4 муроҷиат бикунем бачаҳо. чӣ хеле бинед, ҳоҷатхона, баня, кухни кардагӣ, хонашам хушроҳак тайёр кардагӣ, ремонтошам кардагӣ навастройка бача азиз. 419 та бо муомила қатӣ. рӯза навори мо дӯстон тамом шид. чизе буд ҳамаша навор кардем. ҳамин наворда як та лайк монем бачаҳо. як дона лайк монем, дар канал подписатсия кунен. баъдан барои реклама чизе боша роҳӣ кунем, хеле реклама карда фурӯш нагузорем. роҳӣ мекунен, монтаж мекунам, ҷобаҷо мекунам, дар ҳамин сайтҳо мегузорам. зинда бошем бачаҳо. раҳмат ки Сауду ТВ-ро ҳар рӯза шумо тамошо мекунед.